Ассалому алейкум, бародаро со'зи назин. Растение ки мебинед гулявник ном дорад. Гулявник. Ин шири харак гули қоқу нест. Ин гулявник аст. Дар ҷои шумо инро чӣ мегӯянд? Номбар кунед, дар комментария нависед. Барои бемориҳои тинга, барои бронхит, астма, атвараш бениҳоят фоидаи хуб дорад. Барои туберкулёзи шишҳо, барои ларингит, барои хунукзадагии мачегон ва роҳҳои пешобгузар бениҳоят фоида дорад. Инро чой карда менӯшанд. Ва ин барои рӯйпӯш кардани захм, барои чесотка беруна инро истифода мекунанд. Бародаро, инро майда мекунанд, ҳаминтар меҷабанд обша, ё майдаам там мекунанд, майдаш мекунанд, дар болои захм мегузоранд, мебанданд, ё ки сокаша дар болои чесотка мешаканд. Албатта ки сиҳат хоҳем ёфт. Бародарон, растаниҳое ки дар Тоҷикистон аст бениҳоят фоидабахшанд бисёраш ва зарарнокиашон албатта ки ҳаст. Ин қариб ки зарар надорад. Инро метавонанд барои дарун аз ҳисоби гастрити меъда низ истифода баранд. маззааш кам яке талха, обаш ширин аст. худованд нигаҳбонтон бошад. Бо шумо будам доктор